Иное ки шумо дар навор мебинед, ино абаяҳанд, абаёи новинка. Инҷа бинед ки якчанд намуд нусхааш нусхабардорӣ карда ба фурӯш гузошта шудааст, ки нархи чунин абаёҳо аз тарафи соҳибкор аз 300 сомон то 450 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. бо шумо метавонед занг бизанед, муомила кунед. дӯстон, инҷо бинед ки чӣ қадар абаёи зебо ба фурӯш гузошта шудааст, ки инаш аз дигараш аз ҷиҳати сифат, духт ва ороишаш фарқ мекунад. аз ҳамин хотир дар нарх ҳам бошад, инаш аз дигараш фарқкунанда мебошад, ки нархи чунин абаёҳо аз 300 сомон то 450 сомон нархгузорӣ шудаанд. ин нархи донааш мебошад. дӯстон, аксарияти абаёе ки шумо дар навор мебинед аз матои сиёҳ духта ба фурӯш гузошта шудааст, ки инҷо бинед бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда шудааст. размерҳояшон бошад аз размери 46 сар карда то размерҳои 58-60 пуша мешавад. инҷо мегзарем ба қисми ҷемпурҳои беостину осиндор, ки инҷо бинед якчанд намудаш ба фурӯш гузошта шудааст, ки нархи чунин ҷемпурҳо аз тарафи соҳибкор аз 250 сомон то 350 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана инаш бошад кароткиҳои осиндор мебошанд, ки то размерҳои 60 ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин кароткиҳои осиндароз 400 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. айни ҳол чизе ки шумо дар навор мебинед, аксарияти ҳаминҳо то размерҳои 60 пуша ба фурӯш гузошта шудааст, ки инаш аз дигараш аз ҷиҳати духт ва сифат фарқ мекунад. аз ҳамин хотир нархи чунин кароткиҳое ки шумо дар навор мебинед аз 300 сомон то 400 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана инаш бошад халати дарози капюшондор мебошад, ки аз матои ғафс духта ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин халатҳо аз тарафи соҳибкор 350 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. инош бошад ҷемпурҳои осиндарози миқдор мебошанд, ки нархи чунин ҷемпурҳо 450 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана инаш бошад кардиганои дарози начосдори новинка мебошанд, ки бисёрам бо як сифати баланд духта ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин кардиганҳо аз тарафи соҳибкор 700 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. размерҳояшон бошад аз размери 46 сар карда то размерҳои 58-60 пуша мешавад. инҷо бинед ки бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда ба фурӯш гузошта шудааст. дӯстон, касоне ки аз чунин кардигану абаёҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Коровонсити, 3-ум дарвоза, қатори ростакӣ, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароянд. мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таҳсиятиву хонуободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то навори навбатӣ.